ассалому алайкум бинандагони гиромӣ. Барномаи иттилоотии хабар аст бо пешниҳоди муҳимтарин рӯйдодҳои рӯз аз телевизиони Баҳористон. Дар студия Бахтиёри Фатоҳ, наху сархати барнома. пайванди илм бо истеҳсолот ва хусусан ҷалб намудани ҷавонон ба ихтироъкорӣ ва навоварӣ ба шумор меравад. Ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҷиҳати амалисозии рушди ояндаи навоварӣ ва ихтироъкорӣ ба заминаи моддиву техникии муассисаҳои илмӣ ва омӯзишгоҳҳо тадбирҳои судманд андешидааст. Дар доираи омӯзиши 20 солаи фанҳои дақиқ ва ҳафтаи биология дар литсеи рақами 2 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе конференсия баргузор гардид. Идомаи матлаб дар сюжети омоданамудаи ҳамкоронамон. дар литсеи рақами 2 барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе бахшида ба эълон гардидани солҳои 2020-2040 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, риёзӣ ва дақиқ дар соҳаи илму маориф конференсияи илмӣ назариявӣ доир шуд. Дар кори конференсияи мазкур олимони соҳаи биология ва зоология, омӯзгорон ва хонандагон иштирок доштанд. Бояд гуфт ки тадбири мазкур дар доираи ҳафтаи фани биология дар литсей роҳандозӣ шуда, зимни сухан хонандагон иброз доштанд ки таърихи пайдоиш ва инкишофи илми биология ба якчанд зина ҷудо мешавад. То асри 3-4 милод, аз асри 9-10, аз асри 16-18, аз миёнаи асри 20 то инҷониб. Дар давоми ин давраҳо биология ба якчанд комёбиҳои бузург ноил шудааст, зеро дар ҳар як зина кашфиёту маълумотҳои зиёд аз гӯшаву канори кураи замин ҷамъ шудааст. Ҳамчунин дар тадбири мазкур ҳозирин доир ба аҳамияти фани биология ва зоология, инчунин хазандаҳо ва олами ҳайвоноту наботот, растаниҳо маълумот пешниҳод карданд. ҳафтае ки мо гузарондем, дар онҷо якум маҳорати хонандагонро мо муайян кардем, дуюм озмунҳо ташкил намудем, сеюм гулҳои бисёр шунондем. вобаста ба ҳамин мавзӯъ мо иди гулҳо ва иди паррандаҳо гузарондем. мақсади мо дар он аст ки рӯҳияи экологӣ ва тандурустии хонандагонро баланд бардорем. ҳамзамон таълимгирандагон ва омӯзгорони литсеи мазкур дар мавзӯъҳои 20-солаи омӯзиш ва рушди фанҳои табиатшиносӣ, дақиқ ва риёзӣ, 10-солаи байналмилалии амал об барои рушди устувор маърузаҳои хечро қироат намуданд. бино ба иттилои масъулин, дар литсеи мазкур ба омӯзиши фанҳои дақиқ ва риёзӣ аҳамияти махсус зоҳир карда мешавад. ин аст ки миёни хонандагони ин даргоҳ ҳафтаҳои фанӣ, озмун ва чорабиниҳои мухталиф доир ба фанҳои дақиқ ва риёзӣ гузаронида мешавад, ки ин барои баланд бардоштани шавқу рағбати хонандагон ва ҷалби онҳо ба омӯзиши илмҳои дақиқ мусоидат менамояд. дар фарҷоми конференсияи мазкур аз ҷониби таълимгирандагон барномаи фарҳангӣ иборат аз суруду рақс манзури ҳозирин гардонида шуд.